شکر الحمدلله جانان به نظر آمد می خورده به می خانه مستان به نظر آمد. ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. имрӯза видеоро дарозтар кардам ба хоҳиши шумо. то охири видеоро умедворам ки тамошо мекунед. дар инҷа як рӯза навор не, балки чанд рӯза, мумкин як 3-4 рӯза боша, ҳама ҷамъ карда барои шумо пешниҳод мекунам. барои чӣ видеоҳои охир калта шидестан? барое ки шумо бифаҳмед ки барои як видеоро кардан, як монтаж кардан ё пешниҳод кардан вақти холигӣ дар корай. вақти марам камтар буд, барои ҳамин натонистам видеоро дарозтар карда. ози баъзеҳо мегӯянд чие ҳами ту да ҳами камера кам парто охи кори осонае. ҳо марам ранги шумо фикр мекардам то вақте ки сар накарда будам. ана вақте ки сар кардам фаҳмидам ки чӣ қадар вақт дар кор будай барои якта навора 6 монтаж кардан, гап задан. ина мисол гирем шумо як чизи осонака, ина мисол якта ширбиринҷа ё ки як мисол хӯроки осонака гирен тайёр кунем, бинен чанқа вақт мерава. баъд дуюмбора баъд видео карда, навор карда аммо хӯрока тайёр кунену бинен ки бо чанқа вақт мерава. бо беғарзияве бо монтаж мекунеша, бо бояд гап занен. шумо мисол бигӯен ки чӣ кор кардестен, чӣ дохтен, чанқа дохтен, ё ки агар влог боша шумо бояд шарм надошта ҳамхи гап занен ки куҷо рафтен, чӣ кор карден. ҳамхали дар инҷа боша мо тӯй рафтем, пагашта бозор рафтем, пагаи дигашта бо бозор рафтем. ҳамхе чанд рӯза видеоҳай. барои ҳамин умедворам ки меҳнатҳои мара қадр мекунен, лайк менависен. ай шумо чӣ мерава? ҳамин як лайк, як комментария мерава. марам кӯшиш мекунам ки видеоҳома нақстар карда барои шумо мондан гирам. то охири видеоро тамошо кунен, дастгирӣ кунен. ҳо ман намегӯм ки видеоҳои ман зӯран, нағзан, не ки марам кӯшиш кардестам ки ҳар як видеом иша иш нақстар боша, фарқ куна ки шумодам тамошо кардан приятнӣ шава. анамхе калисавая лампа гирифтам барои телефонма ки ай испас мисол видео кардам, видеоҳом нақстар буроя. ана иҷода боша холаҷонаш барои духтарҷони мара якта анамхе пойафзолчаву яктаи дигар сумкача гирифтиян. мо миннатдорем ай холаҷонаш, раҳмати калон. ай шумо ҳам миннатдорем. то охири видеоро моро ҳамроҳ бошед. می خورده به می خانه مستان به نظر آمد. کجد انور رخسار مهی انور ایله الیله بد گوهر امان به نظر آمد. ای زلفی کجد انور رخسار مهی انور ایله الیله بد گوهر امان به نظر آمد.
سیه مار این شهد شکر گفتار این شمس و قمر رخسار تابان به نظر آمد این زلف کجد انبر رخسار مهی انور این لعل لبد گوهر امان به نظر آمد نظر آمد تو دردی مرا درمان در کوی تو من نالم مخدوم قلی گفت ای جان جانان به نظر آمد این زلف کجد انور رخسار مهی انور این لعل لبد گوهر امان به نظر آمد تابان به نظر آمد به نظر آمد ایمان به نظر آمد مستان به نظر آمد ایمان به نظر آمد خوابان به نظر آمد الحمدلله جانان به نظر آمد ای می خورده به می خانه مستان به نظر